ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. айни замон дар кӯчаи Умари Хайём қарор дорем. аз ин тараф роҳ ба сӯи Сизо ва аз ин тараф бошад роҳ ба сӯи Баданасос. хонаи имрӯзаамон дӯстони азиз хонае мебошад ки ба иҷора спорида мешавад. ман ҳамин ҳавлии зебо бисёр баъд гап намезанем рафтем. ҳавлӣ иборат аз 10 сотиқ замин мебошад. 9 дар хона дорад. 500 метри квадратӣ масоҳати умумии хона. 9 дар хона, 5 санузел, 2 ошхона, дамафон, камераҳои назоратӣ, трансформатори алоҳида, вайфай, бассейн, сауна, котелни алоҳида бо свет, кумур ва ҳезум. боз дар ин ҷо гараж, такхона ва ман ҳамин хел ба қафои ҳавлӣ меравем. қафои ҳавлиам бениҳоят зебо мебошад. хулас ҳавлии имрӯзаамон бо шароитҳои беҳтарин таъмин аст. нархи ҳармоҳа пардохташ бо маслиҳат мебошад. дӯстони азиз, навормона ба пуррагӣ то охира тамошо кунед, ҳамашро мефаҳмонем. даруни бино дӯстони азиз чӣ хеле ки мебинед таъмири бениҳоят зебо дорад. ҳавлӣ иборат аз 9 дар хона мебошад. шурӯъ мекунем. дар ин ҷо якум ҳуҷра, ошхона, меҳмонхона, банкетный зал, дар ин ҷо ҳоҷатхона бо ҳаммом, сеюм ҳуҷра. ин дари қафои ҳавлӣ мебошад ва дар ин ҷо чорум ҳуҷра. аз меҳмонхона шурӯъ мекунем. меҳмонхонаи калон мебошад дӯстони азиз, банкетный зал мебошад. инҷо ҳоҷатхона бо ҳаммом, ҳавлӣ бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. дар ноҳияи марказии шаҳри Душанбе ҷойгир аст дӯстони азиз, яъне ноҳияи Исмоили Сомонӣ. дар ин ҷо дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, инҷо ошхона, чӣ хеле ки мебинед кухни гарнитур, микроволновка, яхдон, газовая плита, духовка ҳамаш ҳаст. дар ин ҷо сеюм ҳуҷра. умедворем аҳамият додем ки ҳам якум, ҳам дуюм ва ҳам сеюм ҳуҷра кондитсионер доранд. ва ин чорум ҳуҷраи истиқоматӣ. батареяи отопления часпондагӣ дӯстони азиз. дар ҳавлӣ чӣ хеле ки гуфтем котелни алоҳида ҳаст. ҳам бо свет, ҳам бо кумур, ҳам бо ҳезум кор мекунад. дар тамоми бино батареяи отопления часпондагӣ. ин ҷо дуюм ошёна мебошад. панҷум ҳуҷраи истиқоматӣ ҳуҷраи хоб мебошад. кондитсионер дорад ва боз ҳаммому ҳоҷатхонаи алоҳидаам дорад. ман ҳамин дари ҳоҷатхона бо ҳаммом мебошад. аллакай сеюм ҳоҷатхонаву ҳаммом дар ҳавлӣ дар умум 5 ҳоҷатхонаву ҳаммом аст, яъне 5 санузел ва дар ин ҷо боз дари кладовка мебошад. шашум ҳуҷраи истиқоматӣ кондитсионер дорад ва бинед чӣ қадар масоҳаташ калон мебошад. ҳамаи хонаҳо чӣ хеле ки аҳамият додем таъмири хуб доранд. сабти дуюм ошона ба анҷом расид. мефуроем ба такхона. дар такхона боз 2 ҳуҷраи дигар, сауна, бассейн ва бильярд мебошад. дар ин ҷо гараж, ин ҷо бошад такхона дӯстони азиз. дар ин ҷо бошад ҳафтум ҳуҷра, ҳаштум ҳуҷра, сауна, ҳоҷатхонаву ҳаммом ва бассейн.
дар ҳавлӣ чӣ хеле ки дар аввали навор гуфтем боз домофон, камераи назоратӣ, трансформатори алоҳида ва Wi-Fi ҳам ҳаст. инҷо 8-ум ҳуҷраи истиқоматӣ. дар инҷо дӯстони азиз сауна мебошад. дар инҷо ҳоҷатхонаву ҳаммом. ва ин дӯстони азиз котел мебошад. чӣ хеле ки гуфтем котелни алоҳида дорад, бо свет, кумур ва ҳезум кор мекунад. ва дар инҷо бассейн. чӣ хеле ки дидед дӯстони азиз, ҳавлӣ бо шароитҳои беҳтарин таъмин мебошад ва дар минтақаи хуб ҷойгир аст, чунки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикиаш қарор дорад. ҳавлӣ бо таъмири беҳтарин, бо шароитҳои беҳтарин ба иҷора супорида мешавад. нархи ҳармоҳа пардохташ бо маслиҳат мебошад, яъне дагаварной. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, занг зада маслиҳат кунед. ин қафои ҳавлӣ мебошад. бинед чӣ қадар манзараи зебо. дар инҷо чӣ хеле ки мебинед як кати калон. минтақаи хуб барои истироҳат мебошад. фонтанам дорад. дар инҷо 9-ум ҳуҷра, ошхона ва ҳоҷатхона. дар инҷо 9-ум ҳуҷраи истиқоматӣ. боз як ошхонаи дигар. ва ин бошад ҳоҷатхона. ва дар инҷо танӯр ва дегдонҳо мондагӣ. маълумоти ҳавлиро боз як бори дигар такрор мекунем. 10 сотиқ замин, 9 дар хона, 500 метри квадратӣ мебошад. 5 та санузел дорад, 2 ошхона, домофон, камераи назоратӣ, трансформатори алоҳида, Wi-Fi, бассейн, сауна, бильярд, котелни алоҳида бо свет, кумур ва ҳезум. нархи ҳармоҳа пардохташ бо маслиҳат мебошад, яъне дагаварной. аз 5 сол зиёда контракт баста мешавад дӯстони азиз, яъне аз 5 сол зиёд ба иҷора месупоранд. рақамҳои соҳиби хона барои тамос дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. рақамҳое ки охирашон 39 мебошанд ватсап доранд. чӣ саволе ки доред ба соҳиби хона пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.